ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо суханҳои Лоиқ Раҷабовро баъди муҳориба омода кардем ва ҳамчунин оиди рекорди Лоиқ Раҷабов дар ташкилоти UFC ва ғалабаи дурахшони Муҳаммад Наимов гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московски област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародаро шуморо аз Москва ва Московски област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои и бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин номерҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. оғоз мекунем аз Муҳаммад Наимов. шумо бовар мекунед агар ки мо гӯем ки Муҳаммад Наимов дар як шом 2 ғалаба ба даст овард? шояд ки не, дуруст? лекин ҳозир худатон шоҳид мешавед. чанд соат пеш Муҳаммад Наимов дар муҳорибаи асосии турнири TAF NOF 131 рақиби ирландии худ Дилан Шултеро дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дод ва дарҳол баъди ғалаба ба роҳбарони UFC, аниқтараш ба президенти UFC Дана Вайт ва матчмейкери UFC Шон Шелби муроҷиат карда гуфт ки ба ман шартнома диҳед. ҳамаи ҳамватанони ман маро дар UFC дидан мехоҳанд ва шумо ин чизро ба ман ваъда дода будед, гуфтааст Наимов. ва дар ҳақиқат дӯстон, худи кали Дана Вайт ба ӯ ваъда дода буд. мо оиди ин чиз навор карда будем. акнун вақти он расидааст ки кал ваъдаи додаашро иҷро кунад. баъди ин ғалабаи худ Муҳаммад Наимов дарҳол барои дуюм ғалабаи худ рафт, яъне ба турнири UFC 285 ва дар кунҷи Лоиқ Раҷабов истода ба Лоиқ маслиҳат медод. ҳамин гуна онҳо ҳамаашон ин ғалабаро дар UFC ба даст оварданд. ана аз ҳамин сабаб ин барои Муҳаммад Наимов дуюм ғалаба шуд. мо Муҳаммад Наимов, Лоиқ Раҷабов, дастаҳои онҳо ва ҳамаи мухлисони тоҷикро табрик мекунем. акнун гап мезанем оиди рекорди Лоиқ Раҷабов. ӯ дар UFC дебют гузаронд. як ҳафта пеш аз турнир ин муҳорибаро қабул кард ва ба ҳама ин нигоҳ нокарда ӯ дар ташкилоти UFC рекорд гузошт. Лоиқ Раҷабов аввалин дебютант дар ташкилоти UFC шуд ки дар як муҳориба 11 текдаунди бомуваффақ гузаронидааст. дар вазни сабук рекорд дар текдаунҳо дар ҷои аввал Ҳабиб Нурмагомедов қарор дорад 21 текдаун, дар ҷои дуюм боша Шон Шерк 16 текдаун, ана дар ҷои сеюм боша Глейсон Тибау, Марк Диакезе ва Лоиқ Раҷабов. аммо Лоиқ Раҷабов ягона ҷангоре ҳаст ки дар дебюти худ 11 текдаун гузаронидааст ва ин рекорди нав дар ташкилоти UFC аст. баъди муҳориба Лоиқ гуфт ки рӯзи муҳориба худро хуб ҳис намекард ва дар вақти муҳориба организми ӯ хуб кор намекард. аз ҳамин сабаб дар якум раунд ӯ хаста шуд. Раҷабов гуфт ки зарбаи рақиб дар дуюм раунд дар ҳақиқат зарбаи хеле сахт буд, аммо ман таслим намешам ва ин чиз ҳатто дар фикру хаёли ман нест. барои ғолиб шудан ӯ бояд ки маро ба нокаут роҳӣ мекард. дигар гуна ман таслим намешам. ман як ҳафта пеш аз турнир ин муҳорибаро қабул карда ғалаба ба даст овардам. ана дафъаи дигар бошам лагери тамринӣ пурра мегузарам ва барои рақиби аниқ омода мешавам. дар ин муҳориба ман аз рӯи феъли худ ғолиб шудам. феъли ман аз феъли бисёриҳо сахттар аст ва фикр мекунам ки дар ин ҷо аз ман дида ҷангвари сахтро пайдо кардан душвор аст ва ман медонам ки любой касро мешиканам агар ки худро пурра барқарор кунам. ба ман ин актагон аллакай писанд аст. фазои ин ҷо ба ман хеле писанд аст. ман ӯро 2-3 маротиба ба нокдаун равон кардам. ӯ боша маро 2-3 маротиба ба нокдаун равон кард ва ман ана ҳамин гуна ҷангҳо мехоҳам ва ана ҳамин гуна ғолиб шудан мехоҳам. баъди моҳи Рамазон ман тайёрам ки ягон касро шиканам. ман бо ҷанговарони топ 15 ҷангидан мехоҳам, чунки ман ин чизро сазоворам. ман дукарата финалисти PFL-ам ва агар ки ман муҳорибаҳои дурахшон нишон надиҳам, бигзор ки роҳбарони UFC маро ронанд, гуфтааст Раҷабов. дӯстон, дида мешавад ки Лоиқ дар ҳаяҷон аст ва хеле эҳсосотӣ аст, чунки орзуи деринаи ӯ амалӣ гашт ва мо ӯро боз як маротибаи дигар табрик мекунем. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонаводу сарбаланд бошед.